Ramazan. Ö Ramazan. Ассалому алейкум дӯстони азиз. Илтимос, аввалаш ки парвардигор эҳтиёт бошем. Мо ҳам метишин омадем, хай бародари ҷа хоҳай нишонаш наметем. Бачаҳои тоҷика мегиран, бояд кор мебурдан. Як таш мақсад намо шафёш урус авария мекунад, таш бандагӣ мекунад. Иншоалло аҳисои пасол староиш мекунад. Се тайгаш вазмин, ду таш да балниса, як таш да ҳамин общежитӣ метиши. Чо ҳамиҷан иншоалло пага навора аниқ мекунем. Бачаҳора оли пага иншоалло муайян мекунем. Илтимос бачаҳо ҳар киса саломат боша кажон. Пага ки навора партофтем, барои ки ду тавазмин дар чиан дар балнисай хоҳиш ки бетараф набест. Воз ягон карта наменем, фақат дуогӯ боше ки парвардигор саломат сода кунем. Тиёр боше, ҳамин фақат дуо кунем парвардигор шукря. О одаме ки гузашта чи парвардигор раҳмату мағфират кунад гузаштагон ша. Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳ. Худо нигоҳбони ҳама. Ине общежитию ҳамаи бачаҳо тоҷик да метишин. Алло шукр кунем не акаяташа бародари маитай да ақш дуо кунем. Худованд сарбуланд боше бачаҳо, инам та сарҷам бошем ҳама вақт. Худо нигоҳбон ту. Фақат интизори навор ва информатсия пра боши дуо кунед за ҳақ шумо. Илтимос эҳтиёт боше бачаҳо, эҳтиёт боше дар ҳар ҷо боше ва сарҷам боше. Худо нигоҳбон.